ҳамин одамо зиндагии шириншона мебуранд, хеле нишон метиҳанд, ма ихелим, ма охелим. Сабабаш дар чӣ бошад? пешаи ӯ мардакҷонаш бо як аз дигара мардакҷон мегуфтам. хеле нам блогероам ку, нам хеле гап мезананд, намешаванд. машҳур шидан дикарадай. Смотря ты чихе машҳур меша. Зиндагии солима совет метиҳанд. худчон ҳичи нестанд, ҳичи надоранд. оё кира блогер бигем, кира нагем? Чизи хуб ҳама вақт талабгоша меёвад. Чизи хуб кунен, любой хе популяр мешен, любой хе сумдор мешен, гарин мешен. Чизи хуб кунен, тамом. бародаро ай пеш соли навай ва брокери Pocket Option шуморо бе туҳфа намемонад. дар арафаи соли нав шумо ҳам соҳиби туҳфа мешен, ҳам доходи иловагӣ меёбед. нафаро ки дар Pocket Option регистратсия кардагӣ нестен, силкаша мондагӣ медоред регистратсия мекунен. вақти регистратсия кардан ҳатман промокоди авлод 100 истифода барен ки шумода 100% бонус метиҳад. бародаро чӣ хеле ки гуфтам, вақте ки шумо регистратсия мекунед, медоред дар Pocket Option сделка мекунед, шумо иштирокчии конкурс мешед ки призовой фондаш $500,000. шумо метавонед ки ай $5-10 сделкатонро бикунед, навоз макта сделка мекунем, 1 дақиқа $15 тарафи поён. $27 шуд. короче ай $15 $27 шуд ва ин ҳам доходи иловагӣ мешавад ва ҳам шумо метавонед ки ай конкурс Pocket Option сумед кунед. бародаро силкаи Pocket Option дар зери видео дар описание мондагиаш шумо метавонед регистратсия мекунед ва вақти регистратсия кардан ҳатман як чиз аҳамият бидиҳед ки агар шумо промокоди авлод 100 истифода барен, шумо ҳам 100% ба депозитон бонус мегирен ва ҳам иштирокчии конкурс мешавед ки призовой фондаш $500,000 ай. марҳамат. ту чӣ фикр дорӣ? ассалому алайкум тамошобинони барномаи подкасти мо ва имрӯз барномаи навбатии подкасти мо ва меҳмони имрӯзаи подкасти мо яке аз блогерои машҳури Тоҷикистон ва яке аз ҷоизадорони блогери сол Саидакрам Шукуров. хушомад яка. зинда бош Юсуф ҷон. саломат бошӣ. салому алайкум бародаро. рости мо барои дар барномаи навбатӣ кира даъват кардан камтарак ҳозиро танқисӣ мекашем, чӣ мегем, камтарак фикр намудагем ки кира даъват кунем, як одаме боша ки бия қати мо суҳбати озод кунад, ягон мавзӯи чиқир дабрем, ягон мавзӯе ки мардум да интереснияй ва мавзӯҳое ки ҳозир актуалне, ҳамон мавзӯъ да суҳбат кунем. хай худат ай рафти барномаи мо огоҳӣ, мо номи подкасти мо ту чӣ фикр дорӣ ягон мавзӯъ. ва имрӯз мо худат да савол дода будем, гуфтем ки чӣ мавзӯъ ҳарф бизанем. мавзӯи мо худмон социални сет шабакаҳои иҷтимоӣ буд ва худ гуфтем ки зиндагӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ. зиндагӣ дар шабакаҳои вобшим иҷтимоӣ. ҳам зиндагӣ адил наметавона бошад, ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ. хушомадӣ, як салом алейк. салому алайкум ба кулли тамошобинон, айни ҳол мардуме ки моро дар ғарибӣ ё дар ватан тамошо мекунанд, махсусан канали Авлод Медиа ё дар Инстаграм якаи берӯз ё дар Инстаграм ма. аввалан азор аҳмад ба Юсуф мегӯм ки яке ай сабабгоре ки дар ҳамин сатҳ расидани ма, ҳамин бача самти саҳми беҳад калон мондагиай. ма ба кала мегирам, мега ки мардак ӯ мардакее ки хубиё як каса фаромӯш намекунад. саломат бошӣ. и додар дар ҳаққи ма сахт хизмат кардагиай ва ба ҳамин зинаву ба ҳамин даромаду ба ҳамин чизе расидагиам ёрдами ҳамин бача бигем я 50% зиёдтар дар ма расидагиай. миннатдорум дар барнома азор аҳмад. зинда бошӣ додарҷон. дар масъалаи шабакаҳои иҷтимоӣ, зиндагӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ. зиндагӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ, зиндагӣ дар шабакаҳои иҷтимоиро хубаш зиндагиро нишон додем дар шабакаҳои иҷтимоӣ. зиндагӣ дар шабакаи иҷтимоӣ мегӯем. нигоҳ кунед, одамо, ма як чиз мегӯм да, мақсад либос фурӯш. вақте магазинчи либос меёра, мақсадаш либосша фурӯхтан ай. ма барнома мекунам, гап мезанам, мақсадам ай реклама даромад гирифтан ай, хидмат дар мардум муаррифӣ кардан ай. ҳамин одамо зиндагии шириншона мебуранд, хеле нишон метиҳанд, ма ихелим, ма охелим. сабабаш дар чӣ бошад? сабабаш ҳамин ки зиндагӣ ширин надоранд. ака одам фақат ҳамин чизоро шириниша нишон медиҳад. ака аввалаш ки мисол гудактан нишон медиҳем, ма чанд бори гудак ма нишон дадагиам, ё касалчага ё чишмаш кам, и чишм будан чашм мега, чашми мардам паноҳ дорид. чашм санга мекафона. санга мекафона. зиндагии шириншон ҳозир ма баъзан чизоро, баъзан видеоро мебинам, рости гап изо мекашам. мисол як духтарак рафтеса, ин ҳаминҷа истагӣ мега мардакҷон маҷлат дорум, фаҳмидӣ? и хеле ӯ бача шуш неста ёли, фаҳмидӣ? и хеле ма ӯи ки шумо фикр кесен ӯшана гуфтесам, оли ӯснош намерам, ӯ эронӣ ва афғон дига шуда. ин ҳами
мақсади гап ки ҳамин дар бораи зиндагиҳо зия бо одамои медонӣ халиншон як шоколада я дар бораи медонӣ ном гирифтан намехоҳам барое ки айбай номи ӯро бигирам барое ки ӯро мебинӣ изо мекашӣ ку нависро чӣ хеле ки яка ном гирифтан намехоҳам и хеле истаган мардя намуд мардакҷон има мега ки мардакҷон шакари мардакҷон дора бофаҳмидӣ бача соҳиб ки катай кисай ки раш кисай ки контрол кисай ба ҳамин хотир акай саид ба гуфти шумо ки ба фикри шумо чӣ хел дуруст истифода баранд мардум шабакаҳои иҷтимоиро аз ҷумла чӣ хеле ки ҳамамон медонем мо ҳаррӯза инстаграм телеграм ватсап дигар шабакаҳои иҷтимоиро истифода мебарем ва ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ як чӣ мегӯянд як ҷузъи ҷудонашавандаи ҷомеа шудагие ки на бе ҳамин чизо тасаввур карда намешавад бигем ҳамин давру замонда бе социалин сет зиндагиро тасаввур карда намешавад як отат хати гап мезанӣ очат хати гап мезанӣ як хат хати гап мезанӣ як хабарро мефаҳмӣ в общем мардум ҳаминро чӣ хел дуруст истифода баранд ва зиндагишонро дар ҳамин инстаграм нишон битанад як чизае зиндагиро дар инстаграм нишон додан варианти агар чизе ҳаст реалӣ нишон дии хубае барои чӣ барои чӣ ки бояд инсон як чизеро нишон диҳад ки як ҳаста дарс шава зиндагӣ гоҳ ханда дора гоҳ гирья дора ман мебинам баъзеҳо ман кор надорам ака зиндагитон да шуҳотон айра меёвен занотон айра меёвен алалала мекунем ман шумо да кор надорам не ки зиндагиро бояд шумо як хеле нишон диҳем ки чӣ хеле ки ҳамин одам ҳаст дар хирсандӣ шумо хирсанд мешава вақте боз зиқитонам дид ҳамун зиқи дар зиндагиш омад тоқат куна бага зиндагӣ мақсад пастию баландӣ дора ман тамоми барномаҳои интернета тамошо мекунам бахшиш аки барнома дам ки ман бисёртар гап занам дака ман тамоми барномаҳои интернета тамошо мекунам бисёри одамо як гапҳоеро мезананд ки умуман дар зиндагишон дахчон туғрӣ намегирад мисол мегирем дар самти кори худаш гап зана ман хаб мекунам мегӯям ту дар ҳамин самт профессионалӣ дар бораи зиндагӣ мехеза я одаме гап мезана ки худаш зиндагӣ надора вале даже шукадагӣ нестай не ки зиндагиро дар одамои шудор нишон метиҳад и хеле кунен у хеле кунен аз ҷумла баъзе занҳое ҳастанд ки ҳаморо тамошо мекунанд шушховай мега пома биҷиқ мега не чо кардӣ ту маро як карточка як пиёз биёрам миллион та гудак кунам бишинем хонада ман мисол умеда парсаева ман ина мисол ина апай умедаро номша гирифтим ман дар ина мавзӯи умеда да гап мезанем ҳозир ина умеда парсаева видео куна бага ки ина хиштагӣ боша мега ки BMW XM ина хеле комплектатсия дора ман хаб мекунам барои чӣ дора бага ки X7 ина хеле модель дора ина хеле абзорҳо дора ман хаб мекунам бага магазин ман хаб мекунам барои чӣ ӯ ҳамун самда профессионал ай не ки вақти умеда парсаева дар бораи зиндагӣ гап мезанад зиндагӣ зиндагии муштарак зиндагии оила масалан падару модар да падарта раҳмат эҳтиром мекарда ман миннатдор дар масъалаи занушу гап мезана гуфтанем ки апаҷон зиндагӣ пастию баландиҳои худша дора ӯ зиндагӣ то дар сарат оли флот мара ай коргарои мақомот ана ай ҳар ҷо бромад мега ки бача ма мега занои мо дига ира тамошо мекунанд ҳозир дига гӯшмо намекунанд не ма дар апаи умеда чӣ гуфтанем апаҷон ҳамин як матал аст мега ки занонро бас аз як ҳунар бишинанду бизоянд шерони нар ин маъноеро надорад ки зан дар хона бояд маҳкам бошад зани ҳар як мард мақсад растшод ча мегирад занакҷон гудакҳоро садиқ бар занакҷон магазин бар занакҷон ашан мехоҳем мисол ман машҳурам ман изо мекашам мегӯ занакҷон гудакҳоро бигирен майли изо кашида не мо наметонем мақсадам изо мекашем маънош ки ҳама нигоҳ мекунад зани ман комфорт ҳис накунад не нахоян не хелае ки не мардум ниё ки даост гуфти ки ман изо мекашам мардум дига хеле мефаҳмад кабто ки тай гудакҳо изо мекашем ман хеле қадифтесам мақсад ман зани худма қадр мекунам ман медонам ки мара ба нияти бад нигоҳ намекунад ки як духта мекуна саид шукуров блогер мега ман медонам ки зани ман чиза никомфорт ҳис мекунад хича дар ҳама ҳолат ман мегӯям занакҷон шумо хахтон рафтан бигирин ана дар масъалаи як чизи дига мехоҳам бигӯям ки дар масъалаи мо ака тарбияи мега ки айби зана мард хубтар мебина айби марда зан хубтар мебина ман ина мисол мегӯям ки ай пишти баъзе духтаро чӣ хеле ки намеёд любой барнома дора любой духта як гап дора инай бачаи хекадай ушу хеле ёла ишан уш алфонс мега палфон хеле гуфтан мегирад ман як чито мегӯям мардако мебарам мошин метавам мардако мебарам хона метавам миҷаш намепарад як хелеш дая парни каҷалаш 1000 сум метад 500 сторис мекунад алфонс палфонс карданам хеле навистан мегирад гирда дар кора не охи ҳастам мезанам бачаҳо ки духтаро сум мегиранд ха ӯ тоифаша ӯ тоифа не охи чӣ майла ӯ тоифаш ҳамин одаме ки алфонс мега
мисол ҳамун одаме ки Алфонс мега ҳаму якҷо сум дора худаш ҳам рабита мисол чи ака чи Алфонс гуфта ки ман намефаҳмам да ҳами темара ман лично ба худо қасам қати каси гаштем ҳама розӣ аз ба фикр ман арӯз судя падаркат кина фақат Алфонс мебро айда арӯз падаркат бигир Алфонс анами чизо фикр мекунам якимш ки бо як чизе дилат мехоҳ ҳамура кунӣ хоб бармегардем сари Умеда Парсаева сари Умеда Парсаева хоб ана ба фикри шахсии Саид як гапи Саида ма дурусттар ба лавзи худ мефаҳмам барои ки аудитория ма мара дурусттар хубтар мефаҳманд мақсад одаме ки як бародар меҳнат карда астраҷӣ гирифтагиай бояд я одаме ки дар бораи Rolls-Royce я он каса совет ната то ама астраҷира совет бита буга ки ҳам кадам астраҷӣ гирифтам намешава буга ки бачаи найкор ака самолёт мегирӣ туғри намегира мақсад ҳар кас зиндагира мо мисол оиладорем мо дидагем як дра мефаҳмем и зиндагӣ тамоман дига чизай хеле ки нишон метаҳанд ку мақсад баъзан духтарои мо нишон метаҳанд мардакҷон мега ку пешаи ӯ мардакҷонаш бо як аз дигара мардакҷон мегуфтам хеле ҳозир фикр намекунем ки авача ҳозир мардакҷонора суд кесан онашава бара барои ҳами кӯшиш кардам дар кор ки ҳами як занак дар хонаи интернет дора шуморо тамошо мекунад шумо ҳар рӯз дар тусовкаи хай шӯҳои шуморо мемонанд хай қаншона бизананд не ки ура шуш хай мегира қатиш як ҷо ним ҷо мебараш ресторанаш мебара ӯ ранги наметона любой ҷо бидава бирава ба мега ки ина чӣ ба инаи рафтестай не мақсад ки мо ина мисол як шиорай и амин нигоҳ када тоҷик мардум бояд бипара эҳтиром дорад бояд бипара ба чӣ бипара бар ҳамн хислати тамаддуни бобогиш бипара хоб фаҳмидӣ бобогӣ гуфта ниёка ман вақте ҳамин масъала дар ҳарф задам гуфтам ки шуморо ҳамин як масъала ҳамин гуфтан ки румолотуна яъне ма ки ҳаматон румолотуна кашиден гирифтен маҳтали ишоратен ку ҳамат шуморо нагуфтанд шуморо гуфтанд ки шурур момаи ма дока дорад докаша ихе мебанда ихе товуш мета иҷаша маҳкамай гарданша маҳкамай ҳамаш маҳкамай маънош маҳкамай не ки ниёк бо мегум ку одамо маътали ишоратан зиндагира хубиш фақат нами тусовка кайфкиритона нишон метем ба мебинанд занои мо мора чӣ меган мега ина ё гаштесан ку дури бад нарем ай мавзӯъ не мисол нигоҳ ки амо гуфтум бобои мо нигоҳ ки як гап аст як чор мисра шуда мега ки гар ҳаст туро ҳавои мардӣ бар сар берун нагузор ёри худ аз хона ба дар шохе аз сари девол бурун ораду сар аз меваи ӯ ҳар раҳгузар саломат бошӣ зан иҷа як чиза инсон вақте зан мегира любой инсон ай наркоманаш сар карда то миллиардеру правилни наркоман акамоиш ки ҷудо мешаванд баъз замонашон наркоман дар ин масъаланам гап мезанам ҳама ба як умед мекунад ка фарзанддор шавам зиндагӣ хуб дошта бошам ягон одаме ки дар балнисае намехоҳад балниса рава ягон одаме ки дар пастие намехоҳад дар пастӣ боша ин зиндагӣ худаш ҳамихи остоста дисциплина одама ба ҷои даркорӣ ки худаш ҳамун ҳаракат дорам су мебараша мо мақсад ки ҳамин баъзе суханои занҳоро мешунем баъзе суханои духтароро мефаҳмам мақсад шахсан мада туғрӣ намегирам ман не ягон ҷомеада туғрӣ намегира ин чизо семейни рафта шиштан дигара не ки направление ки ӯ мардума талкат кардисиян ӯ направление вообще хеле гумку хато хай мега чикор кардем қати духтаро будем да фалон ҷо хай гуфтам қати духтаро будем хай дафи дигар рафтем қати духтаро шидем шавда клуб очай мара қати занам бигирем барем нохи духтаро қатием ку чӣ гуфтесен шумо не нигоҳ кун ҳозир як чиз қати духтаро будем не шану шарафи духтарора чӣ хеле ки намеган шану шарафи духтарора баъзе духтаро хичон пас кардагиан инами соат 5 зан баъзе духтаро бешану шараф нигоҳ кун ҳамун гуна одамо максимум 20 донанд не ки обрӯи 200-300 ҳазор духтареро ки ай сар то бегара меҳнат карда салон дора мебини бизнес дора ҳамун духтара ку вақте дар ягон кафе он кас мебина ку бача фикри ҳамо бор нигоҳш мекунада ай шуд кадом омада барои чизе омада ана хеле суд ай пишти ҳамун 20 касе ки аввал рӯсти гап ана ҳама афташ дар назарам як хел буд ози ҳама фигураш дар назарам як хел ай дар барномаи пешина Диловар Сафаров гуфта буд ки як гурӯҳан амо адели гурӯҳан бо мумкин ки ваё гуфт маблағгузорӣ шаванд бо ма дабавид мекунам боз тавон гап табугу ваёра ҳеҷ кам маблағгузорӣ намекуна ое ки мо гуфтесем ку ора ақл надорад ки тавон кас контракт куна
ҳаму мисол бисёр нестанд, ҳаму як гурӯҳанд, не ки як намуди зиндагиро дар дига одамо нишон медиҳанд, ки гуфта буд ки чӣ хеле ки фақат во зиндагиро кайф сафо иҷа шиштан рафт пага омад. соҳиб мошин меши мера. Не, ман ина нигоҳ карда, ман ҳамчун як одаме ки мақсад мо эътибори ҳамаи чира ку ина мисол 29 сола ҳам шудем, 29 сола и шӯхӣ неста. Мақсад мо бисёр чизора дидем ака, бисёр рафтуомадора, бисёр мисол хай бузаргӣ ба синни сол неста. ҳама чиз фул шадидем да. Не ки як чиз мегум да. ҳамин духтарако да як сухан дорам, кадомаитон ки рафтен операция карден, ӯ кори шумо оштавад, кортон соз боша нормал нест. Умида парса. Не ки одамое ки кардагӣ нестен, одамое ки кардагӣ нестен, ман шумо да як совет метам, ай назари бачаҳо ҳамин духтаро медонӣ чӣ хеле духтар метаванд. духтаре ки ай внимани дур мешавӣ, бояд як чи дахида добавка кунӣ. Беқадр меши. Ай назари ма ҳама хе медонам. Ай назари ма ва ё чуна тавар навид кардам брат. Не, мақсад не хе истоди. Мошин та. Чешка аҳамият надод, рафти лав кади. Бо лав кади диди кори лав. Причём тут куча. Не хада ҳамин рав руде хе. Исус. Не чӣ хеле ки BMW F-дара мегири ҷисси мекунӣ ку. Ҳамун кантар бисёртар мешавад. Внимание бисёр мешавад. Не ки як чиза умри одамизод мегзара. Ҳамаи чӣ мегзара, ин чизо зарари хича дорад. Ин чизо баъд бемаъне зарар доранд. Ин хеле зарари майда чӯйдане метавонад вообще ба одам. Ха нигоҳ кӣ, ина ози нигоҳ кӣ. Ҳаму ана ина оилаи Саид Шукуров. Мисол пага 50 сола мешава, мисол Саид 55, оилаш 50 сола мешава. ҳаму духтаракое ки ҳозир хеле кайф сафо кисен, ҳамғали оилаи Саидин. خیال میکن همو کامفورتی که اویلای سعید داره شما هم کامفورت هم 50 سالگیتون داره؟ نه вообще تخیل. هیچ چیزا بود میشوند. بیا 100 سال نیست. انا طرز درست استفاده بردن 100 سال نیست تو. مقصد نیو که ما پیش سخن سر کردن بخشش بچو. ما از جمله آدمایم که مرا اون روز ما در یک چورابینیو برآمد کردم. یک جایزه گرفتم. ما یک آدمیم که ای حقارت سر کردیم، ای گپی قبیح سر کردیم. مرا میگفتن که گپی قبیح نزنم. میگفتم که مرا آزادی سخن ما پایمال کسان چی با باید ما گپی قبیح نزنم. نه کی حاضر ما آمدم دامیجا شتگیم دام منبری که شتگیم میگم که همو کارو ما خطا بود. ما همو چیزا را حاضر گوش میکنم، شرم میکنم. من نمیفرام فرزندم همو چیزا را تماشا کنه. از آن جمله فرزندای شما برمیگردیم. انا با چی خاطر این گپا را گفتم. ما اصلاح شدم. مرا جایی که کشیده بردن همو جواد جایزم دادن. ما جایی که هر روز پرابلم داشتم حاضر ما کاغنا دا آدم با آبرویم میرم مرا نقص قبول میکنن. ما موقع خدمت در جامعه پیدا کردم. رنگ این بچه ما هممون ای گپای قبه و بطل دیگه و دیگهش سر کردیم. من به خاطر وقتی میگن تون که نکنه نمیکره امی گپای بی‌معنی و رقصای بی‌معنی و دیگه چیزای بی‌معنی را نکنین با فایده خودتون میگن تون برای که وایو کلونن اونجا دیدگیان. از ما بچه‌م روز رفتم یک گپ گفته سای فهمیدی چی گپی حقارت گفته سای کدوم بلاگر نه و بنام بلاگر نمی از همه بلاگره که ماتینم بلاگره فهمیدی همه بلاگره ویدیو میکنن انا общий маънои гап мадами ки дарс истифода бурдан дар чӣ мебинӣ бояд чӣ хел дарс оё кира блогер бигем кира нагем. خب акай Саид худат яке истифодабарандаи фаъоли социални сет ҳастӣ. мисол шабакаҳои иҷтимоӣ Instagram да чанд ҳазор 600,000 подписчик 638,000 подписчик дорӣ ва худат бигем айнол сар кардагӣ ай 1000 2000 5000 подписчик хай 10000 подписчик. хоб истифода бурдагиан шумо ҳамин системара ва фоидааш дар чия зарараш дар чия ва тарзи дуруст истифода бурданаш дар чия. ҳозир баъд ба контенти блогерода бармегардем. Чӣ фоида расон, чӣ зарар расон, чӣ фоида гирифти, чӣ зарар диди ами социалӣ. аввалин дараҷа хай фоидаош бисёртара фикр мекунам. фоидаош бисёртара. аввалин дараҷа аввал таманиёт ман мегум дар одамое ки мақсад ҳамин самтора интихоб карданиян. ман мегум ки бародаро як самтера интихоб кунен ки пага ҳамон видеои худтона дида изо накашен. дар як кругам шиштен как як ҳавоиҳои файродат накунан. мақсад нормални одам қабултон кунанд. фоидаи интернет дар ҳамин чия? мо ҳамин чиза якмин дараҷа мара кругум ба қувват буд. не бародариро ки мебинен круги ман ба қувват буд. мо ҳама вақт дар совети якдигар мо будем. ма айра ба ақл меяй мара ба ақл хеле не. мақсад камбудии мара медид не бародар мегуфт ки ака неҷа хеле ё мегуфт ки додари хеле. мо ҳамин чизоро дидем барои обрӯ кор кардем. мо ба худо ака ман чизе кардам барои обрӯ кардам барои чӣ ки эҳтиёҷ ба пулам корхона доштем ака тозира ҳаст мақсад кормон аст. мо барои обрӯ задем. ман барои ҳамин любой касамем ки обрӯро ҳаракат кунем нормально ҷамъ кунем пул нормально меояд ака.
ягон вақт бепул намемонӣ любой ҷо медурӣ эҳтиром дорӣ. Интернет дар инсон обу рӯи калон метиҳад ба шарте ки правилна истифодаш баряк. Тем не менее дар баробарш бо метавона беобругит бо бита. беобругит кун. Ака Зарараш. зарари интернет дар ҳамея ки зарари интернет. Ман мегумад. Аввал давози худат гуфтӣ. Наметони қати гудакот ягон ҷо барои нормалия бишинӣ. Фир бигарди. Қати оилат, қати очад. Ана ам қадрас истифода бари. Интернет чӣ хеле Саид гуфт дар баробари популярни каданат оча шава бара нигоҳ ки машҳур шидан дикарадай. Смотри, ты чихе машҳур мешай. Чихе машҳур мешай. Ба Оз кадом мебро роҳ кун машҳур? таме ҷимбонӣ машҳур шиди. Ҳама меган ки ай далбаёб. Грубо говоря. Не ки чтоб ты правильно машҳур шай ку. Правильно машҳур. Ман худора шукр мегум ки ҳам ба неправилнигӣ машҳур нашидам. 100% ака. У давра хайрат давраи мо дар интернети қараз витина буд ки беақлии моро мардум надид. Мара меган аму ягон реп табугу кум аму мегум хубаш гӯш накунед мара. Умуман репои ма шумо дар кор нест. Савол. Хоб акай Саид, бармегардем нашоти дар бораи истифодабарандагони вай социални сето. Биё Инстаграм мегирем барои ки худмона Инстаграм бисёр Ҳам басамам Инстаграм. пеш рафтага. Хоб дар бораи одамое ки видео мекунанд, худод яке одамое ҳасти ки бисёриё сабаб шудаган ай пушти шумо видео мекунанд. Мисол видеои шуморо тамошо карда видео мекунанд ва шумо дар ҳамин бора чӣ фикр доред? Мисол любой кас битона ки телефона чапана бхаба чӣ гап айданш буромад бига и хуба ё ки блогера ё ки мисол рақс кна парто як он гапи беза ози намим лично ман Инстаграм доғи рӯз як барнома дар шабакаи аввал кардан бехаинг доштар сторис бехаинг доштар дар бораи блогеро ба ном блогеро дига шав устода нишон додан ҳамаро нишон додан. хоб дар ҳамин мавзӯъ фикри шумо? ма рости гап намедонам сабаб дар чие ки мисол инсоният ами мардум тамошо мекунанд ҳазор одаме ки направлени хуб дайку ҳамо ҳазор каса мисол миллион каса ба ҳазор кас баробар намекунанд. Не ки як одаме ки кори бад мекуна миллион каса ба як кас баробар мекунанд. Мисол якта блогер меброяд ози мисол як гапе мега ки як кас нороҳат мешава ку вақте ҳамо одам фикрша баён карданда намега ки ман як видеоро тамошо кардам ам хеле буд мега ки онам блогероам ку онам хеле гап мезананд намешаванд мисол танқид мекуна. ин чиз кори хуб нест барои чи ки ҳар як самда хубшам ҳаст бадшам аст. Не самти мода воти мина ки профессионалора бигиран судит кунанд. Падартара ма чи дворда як аз футбол кеса мегира иша ё чаша қорат мекунам ба бигирам Криштиану Роналдо он гап букум. 100% бояд ҳама бихези ҳаму гуфтум ку бояд ҳар як инсона ба ҳаму худаш мақсад як блогер будам блогеро гуфта гап мезананд дар умум камтарак мардум худаш да маъқула ҳамучсо чӣ ба вайро тамошо мекунанд? 100% чӣ ба тамошо мекунанд. мардум я савол чӣ ба шумо ҳамуро тамошо мекунед мегиред ити дароӣ мекунед продвигат мекунед дигаву дигат худтон мекунед ку. Не ана ҳамо одамое ки бо ҳам хеле ҳастанд фикр мекунанд ки беҳад машҳуранд ҳамуо медонанд дар дарани хичон ки ҳаморо мардум ҳамчун прикол тамошо мекунанд. нична барои мара ҳамо ҳам хе метованд. Мисол ҳастанд ваёзи топ дан ван топ дан ван рост мега топе ки мақсад топ 10 та саг меша меша дар чӣ монем ҷоизаспури блогер сол мо 10 та самта 11 ҷоизаи саги беҳтарин не қаршон мекунад. Не ман номи ӯро нагирифтестам ман гуфтестам чӣ саг чӣ саг ҳайвони зура бахтдо. Не дар масъалае ки топ 10 беақл не ҳози аҳамияте ягон ами ҳама барои манфиати худ ин барномаро тамошо мекунем баъзе духтарако штаган ман намедонам ӯ кира да ёд меёра гиря мекуна тема дар бораи хирсандия гиря мекунам со хона бояд гирем итари кунем утари кунем ҳамин лиш бивини ман як каса дар худаш ҷалб куна соҳиби як чиз шавада не ки бо ҳаму одамо да ку зиндагии солима савед метиҳанд худчон ҳичи нестанд ҳичи надоранд ягон мардак худаш зан надорад дар бораи занак духтарак шу надорад дар бораи шукниву дидам як рилса дидам дар вай баъд ҳамин занакое ки дар бораи зиндагӣ гап мезананд баъд ҳамашам ҷамъ мекунанд ба яла мебинанд фалони фалон сол ай шуш ҷидо шудагай фалон кор кардагай фалон мардак ай занш ягон тай ҳамуо зиндагӣ хуб надоштагӣ будаянд вақт шуда ҳамо одамое ки дар бораи зиндагӣ зур гап мезананд як кас дар китоб навиштагай дар бораи ана хушбахтӣ дар оила ана
занша кишта дар прямой эфир фейсбукда прямой эфир када нишон дода нигоҳ када амби оз барои чӣ гуфтесам ами ҳар кас равиш шархи лаёз як кас да як чи маъқула мисол дар хона як кас қатъи оилаша шӯхӣ мекуна хонаи дигаре да ин шӯхи қатъию маъқул неста ами ҳеҷ ка насиҳат накунам ҳастанд одамое ки дар соҳаи дин илмшон дигаву дигааш зиёдтар во бубуранд мо ду блогер ҳақ надорем ягон каса насиҳат кунем тимболи шумо дар ҳамин мавзӯъ дар ҳамин сухани та ка мехоҳам як сухан кунам бисёр ҷода моро ҳамчун ҳунар вай мегӯянд насиҳатгар ҳамчун мегӯянд он насиҳат мекунад мо насиҳат намекунем ба мо худо. гапҳо бародаро як чиз мегӯям да вақте насиҳат гуфта гап мезанем инсоният ҳар хел мефаҳма насиҳата домла ҳоҷи мирзо кунад вая толиб илман о 100 китоб хондаганака мақсад ки мора дар уво дар наздикии ӯ ҳазратҳо баробар накунем мо хоки пои ӯ намешавем мо ҷавонем имрӯз мебинем як хато мекунем як ашибка мекунем як кор мекунем ай пишти ҳамин кори мо обрӯи намо 1000 толиб илм 1000 донишманд пас мешавад мо толибилм талаба мешавад Не, толиб илм дига вай мешавад. мақсад ки одамо илмдор мақсад ки оли амира эрод мегирам барои мақсад ки мо мақсад шахсан ман як ашибка кардам мақсад ки бобои ҳоҷира виноват накунанд наган ҳоҷира виноват барои чи ки мо ҷавонем инсон бехато не ки намешавад моро виноват кесан ку дар симои наву тупоё ҳамира ман мехоҳам ки пешгирӣ шавад. намешавад оро дар подкасти оянда файрод кунем ҳамаш охе гирд кунем гирд кунем ё бисӯзонем шо ора файрод ка ора яком деги яком открития меги медавам биям онҷа ду пиццарамон як организация антиблогер фӯшава моро хеле не ози мо барои чӣ саи кӯшиш кесем мо гуфтесам мо кӯшиш кесем ина ҷоизаспорӣ кардастем дигаву дигааш кесем як гала одамо нанавиштем аз ҳаракат акам уже мардум ҳаракат кеса ки ҳамун ҷоизаспорӣ да биғалта мо мақсади асосии ассотсиатсияи блогерҳо ҳамия ки мақсад ҳамин чизо айбайн бираманд айбайн ман ҳамин одамое ки истина мехоҳем блогер шавен одамое ки мехоҳен машҳур шавен соҳиби даромад шавен зиндагии хуб дошта бошен ман шумо да як тавсия метам ки инами ассотсиатсияи блогерҳо барои одамое ки блогер шиданиан ё блогеранд беҳтарин шанса барои чи барои ки ассотсиатсия даромаданда ман то ҷое медонам дар ҳамин дрн ҳастам ман ягон одама надидам ки супориштиян ки акай ҷани май биги идодари ман худшон мебинанд таланта баъд саидҷон матро ба саи та мерасонам мардумдам ай ассотсиатсия ана ҳозир узвои ассотсиатсия хай ҳастанд баъзанша мебуранд баъзанш ки барои манфиати худ шай барои фоидаву барои талаботҳои худ шай оро мебуранд мо ассотсиатсияда мо одам мехоҳем як одам бигирем ки талант бошаву кор кунад кора дӯст бура мо мегиремш бо мо пуштибониш мекунем мо дастгириш мекунем ҳама тарафа ба ҳамин хотир дуруст гуфтӣ кӯшиш накунем ки як ягон видеои нилепи каден гузашт ҳамин одамизод худаш ҳамин хела як ягон видео мекунӣ ки ҳам мегзара ку беақлӣ кадаги на самом деле мефурата ки бо ҳамро бо пафтор кунӣ бо ҳам хе бигзара кӯшиш накунен кӯши мара нам як баъзан чизо май то ҳозира рама гирифтесан яхе шартномаҳои калон то ҳозира сайри рама гирифтесан яхе видеои ҳастам ами корое ки бояд сумои калон биғалтонам даромадҳои соз бинам ҳаваи чизо ҳолиам таъсир расондисанд дар масъалаи бизнес гап задӣ ака гуфти шартномаҳои калон дар мо мебиёяд ман дар ҳамин ҷавонҳо як чиз гуфтанем да ман 5 сол пеш намедонистам ки дар ҳамин ҷойҳо туғри мегирам мебиём мақсад мара мардум дар ҳамин зино дар ҳамин зинаҳо як совети бародарона ман мегӯм ки бихонен илм омӯзен ҳадди ақал ҳамин забони русиву англисира 100% ҳамин ози айнтона биомӯзем барои чӣ ки намедонӣ 4 сол пас 5 сол пас қатъи ту чӣ рӯбарӯ мешава ҳозир мо да як шартномаҳое меғалатад ака ки мумкин ҳамин 256 давлате дар рӯи дунё ҳамин қадар давлатҳо мо метавонем ба як ширкат бирем ам хеле кору фаъолиятҳомон аз рӯи миллион шава аз сабабе ки забонда танқисӣ мекашем медонем но танқисӣ мекашем ина медонам медонем виу мақсад ғайри виу намеша ки боягон чиз дига бигӣ ба ҳамин хотир ами хеле шартномаҳо бисёр мешаванд забон ки уже намедонем кам медонем наметонем рафта пешравии моро мегира ба ҳамин хотир ман гуфтесам интернет рӯ ба тараққиёт тоҷикистон рӯ ба тараққиёт овардеста рӯз ба рӯз шартномаҳо қатъи давлатҳо бисёр шудеста рӯз ба рӯз туристҳо омада рафтесиянд иншоаллоҳи ояндаи хуб дора
ҳамин ватандор, ҳамин тамоми роҳбари давлат, тамоми мардум ҳаракатш дар чи Тоҷикистон бояд як давлати сатҳи зиндагӣ хубтар шавад. намуна, ҳамин Тоҷикистон намуна шид, сатҳи зиндагӣ хуб меша. Сатҳи зиндагиро давлат дар ҳамун ҳолати сатҳи зиндагиш хуб меша ки мардумам баробари давлат ҳаракат куна, илм омӯза, гудако ҳадди ақал гудак русӣ англисиро бидона каму беш ки оянда яке дар ягон сам ина мо блог гештем. Ман намедонистам 5 сол пеш ки ман имҷа да мебиём мешинам. Мумкин бо 10 сол пас дар ҷои мане як аз я вазир шава як гудак. вақти забона медона танқиси қати шартномаро бастан қин намешавад. барои ҳамин ин хоҳиши бародаронае ки ҳамин забонро омӯхтан, ҳамин касб омӯхтан, ҳунар омӯхтан ягон вақт ҷои зарараш нестай. ҳама вақт плюси худша дора калон дар зиндагӣ. як сухан мехоҳам гӯям дар бораи нафарое ки блогер мешаванд ёки нафарое ки медиада даромаданен. ман хоҳиш мекунам ки чизи хуб кунен. мисол ҳар чизе ки ай даҳантон биромад нагӯен, телефона чапана нақапен, дар лав ягом ҷар ягом чи нагӯен. нигоҳ кунен, кӯшиш кунен ки як чизи хуб кунен. чизи хуб ҳама вақт мебурояд. чизи хуб ҳама вақт мебурояд. мисол недавна ғолиб як бача ғолиб аз сторис кард дар бораи як шер як трекша гуфта ки мара запис кунан чӣ кор кунад. ҳамун бача агар ягон чизи безеб мекард, ягон чизи мисол наметонист ягон кор карда, ҳамун то ғолиба омада намебуранд ёки мисол акай берӯз намегуфт ғолиба ки бигир амира дастгирӣ кунад. чизи хуб ҳама вақт талабгоша меёвад. чизи хуб кунен, любой хел популяр мешавен, любой хел сумдор мешавен, гарен мешавен. чизи хуб кунен. баъд гуфта видео надорем, такрорам шава, любой чина партоин. количество қати кор накунед, качество қати кор кунед, качество. баъд ӯ рӯз ман қати волонтеро вохӯрӣ доштум. дар бораи ватан гуфтӣ. ман гуфтам ки ватан медуна як ҷо сар мешавад, ҷогаи хобот мехезӣ, ҷогата ҷамъ мекунӣ, комитата мехезӣ, авқот хӯрдӣ, пасудата мешӯй, иҷои чиш нест. баъд овардам мисолшон овардам ки мора дадам то ҳозира мега ки мақсад кухня вақти хонаи залда бишинем мега бихезен қати хоҳаро я бурбарен мақсад пасуда маздора бихер ай ҳами ҷа сар мешавад. ту агар бестан бибинанд зиндагит вайронай, зан тақорат мекунӣ, модарта гӯш намекунӣ, падарта гӯш намекунӣ, яке галстукат задагӣ я намуд патриоти, ӯ хеле патриот нестай. одаме ки падарша эътироф намекунад, оилаша занаша эътироф намекунад, модарша эътироф намекунад, ӯ парвои ватана надора. ами ватан ай хонат сар мешавад, баъд ай дворот, баъд ай раёнот, баъд ай вилоятат, баъд далши ватан. инчунин машҳуриятам якм бояд ҷои худат дар ҳурматат кунанд. ҳамин ҷои худат ҳамин мара оз баром мегӯянд далез ки обрӯ надошта бошам, ки ман дар ҷумҳурӣ обрӯ пайдо намекунам. ватана дӯст доштана дар дили ҳар кас даровардан маҷбур карда намешидай. намешавад ина маҷбур карда наметонам ман саида ёки дигао дигаша ки маҷбур биги ватана и хеле намешавад. ватана худат дӯст медорӣ, худат тасаввур мекунӣ ки ягон кас омадестаи хона дуромадестаи падар модар так мақсад киштестаи то ин ҷоша фикр мекунӣ. ту агар эҳсос кардӣ ки хеле эҳсос накардӣ ки хай кад значит ту як медони ҳайвон ай наму территория ки ҳамун ҳавлие ки места ҳамун ҳавли ягон кас медроя медавад зашташ мекунад. ба ҳамин хотир бояд ватанро дӯст бидорен. дар ягон ҷои дига шуморо хирсан нестан бинанд, дар ягон ҷо шуморо ждат надоранд. чӣ хеле ки як барномаашда ки якубович мега, леонид якубович меганша мега ҳо дар дига давлат метавонӣ карьера кунӣ, зан бигирӣ, фарзанддор шавӣ, миллионер шавӣ. не ки яки ягон вақт ягон кас ягон ҷода мегата ки та иҷа нестӣ, иҷа ватани ту нест. ҳамун мекушад. рост чӣ катагӣ киса мега бира ҷои хутун да катагӣ ки. ба ҳамин хотир саид саоди камера мурди ада гапа гап задем. мо ҳар дафъаи гапҳоро гап мезанем. ана социал институтда ай мавзӯъ берун омадем. зиндагию социал институтда кӯшиш кан дар ягон кас тарафи бадии чиша нишон намета. ту ягон бор зиқита нишон метӣ, ягон вақт машинат ягон вақт проблема дори қарздори нишон наметӣ, ҳама сада я видео мекунӣ ки ҳама садай 100%. ягон кас дар инстаграм зиқиёша нишон намета. ҳамахш вақт бароям қа зиндагӣ чиштаги ай хали мегӯи калташда бемаъне шида мебини ай худ да зуртарора мебини исо яки ягон вақт фикр кардӣ ки ягон кас айти да зура ку буфам зиндагӣ да бой дудӣ. лично ман хеле психологияро дар сарам ҷо кардам ки ай ма да зур нест ягон кас. ман по-своему зурам, як кас по-своему зура, ту по-своему зурӣ. ҳар кас ба худша зура. ҳар кас ба худша зура. не мақсад ки ҳамун назари ма дар чӣ буд ки
мисол зиндагӣ ина мо видео мекунем мо зиқию хурсандиро нишон додан ку Мо барои ба кайфа ё мо барои мардум аз зиндагӣ видео мекунем. не ки одамое ки оила нишон метиҳем ку оила просто ҳамин минусу плюсам нишон додан як гапот мегум кадом мужики нормални занша нишон мета ҳо хорошо гадавшӣ натунай профили зан маҳкамая суратни оила тамини қати хад ё замона пеш рафтага сурати гадавшинай туитунай зодрузи оилатай и хеле чизо гудактунай я ҷо семейни фото дорен и чизо дамоне не ки тошто душкнитона бидроен намедонам масашкнитона бидроен и чизо бача нанги тоҷикӣ номус ки ҷо мешава пага гудако мо пага як мухана саме дидем ҳама ҳайрон мешид ё ки он санг ё ки ҳозир мебини нормални мебини якдигарша мебахши муча кадестан нормални принимат мекунӣ мера пага гудакои мо да ҳамин чиз нормални мешава мо ҳозир мо ҳозир сарраша нагирем пага гудакои мо гудакат 10 солай ман қати арӯсум ҷанг шуда мега ё ки духтари 12 солай мега мара кавалерам партофт мисол ӯ даф ман гуфта будам ҳеч камара гӯш накард дами духтаро духтар бачае ки ҳозир ҳар рӯз намедонам кайф мекунен ё ки ами духтарое ки дар инстаграми пастани ту мехости ки ами тира бачаи худат бигира мақсад ранги тира ё мехости сари ранги худат бедорат кунад майла бедор каданаш ол то бедор кадана ту ами бачаи хута ранги худат вори духтада метӣ не ихе гуфта буд ака беёз барома ки мехоҳӣ ки бачаат ранги ҳам дугонаи барат вори зан бигира мисол шуварисам ки ҳамин дугонатаку қад дугонат ҳар рӯз мерен исн мерен тусовка мерен ами и қати рақс мекунем қати рақс мекунем ба ягон кас қати мерен ку тира мефора бачат ҳам хеле духтара бигира дар масъалаи кайфу рӯз як одам қати ман суҳбат кардам намегум духта буд бача буд чанд сола буд ҳама қа гуфтест ҳамаш ки ҳами кайф ҳама қадар бачаҳоро гирифт фалон кор фалон роҳҳо да бурд роҳҳое ки нахали арши худованд меҷинба ку нахали роҳҳо да бурд духтаро нахали фаҳмондест ҳамаш ку мегам мара ҳеч кона мекунам ман контрол мекунам любой аму духтарорам бугу ку мегам ман чӣ ко кадаги ман худам айдилам пирра ман ягон кори безеб кардагӣ нестам ба чӣ хотир барое ки як бори аму мера мекунӣ сахт меад 3-4 дига далши ку як кас қати кадан мегирӣ ку хиёл мекунӣ уже норма яму ё ки як кас ду кас қати мекунӣ мегӯӣ ки хай ҳеч ка қат накесам ку қати арӯси худам кадестам қати кавалери худам кадестам ранге ки ҳамира оддитар карда фаҳмонем пешо одамо ай баҳри пул мегузаштан барои обрӯ ҳозир боша ай баҳри ба обрӯ барои пул мегзаранд бача баҳри оли пул усбеста ҳозир баҳри худшон мегзарам пул обрӯ исбеста ба чӣ хотир гуфтестам ки ман намехом ман уже бачаҳом калон шестанд мо бачаҳома ели мебинем ман гуфтестам ки ман намехом бачаи ман мисол ранги машава оли усуниш далшиш не кайфиран фаҳмонда намешава ки кайф нодурустай барое ки чӣ хеле ки мара намешид фаҳмонда ки мақсад ҳамин корот хатое накун мегуфтм шумо чиро мефаҳмед реп худаш кучай иснай уснай фаҳмонда намешидай ки хеле мегӯиш ки бача ҳамин кора ха майлайна отношения дорем иш мо гузаштем мо кордор нестем не ки доғи рӯзае ки нам хеле мегӯиш ки бача накун ҳамин видеота накун ё ки ина як хел бачаҳои блогерое ки ҳозир блогер нестан ба ном блогеро бо блогеромонам як чизо мекунанд як видео мекунанд як гапҳо мегӯянд да як состояниё як гапҳо мегӯянд ку мебинӣ мегӯяд ҳавла ҳайрон мешавӣ астағфирулло мегӯӣ ба худо ту гунаҳгорӣ и гунаҳгорай ман гунаҳгорам ана дигар блогерое ки машҳуранд ӯам гунаҳгоранд ӯ ҳеч ка ҳечшо намега ҳеч ка ҳечшо намега баъдани азиз юбилар мешавад ки меҳмони барномаи гузари мо буд акаи саидакан шукуров яке аз блогерои машҳур ва фаъоли тоҷикистон ва барномаи мо ба поён расида истодааст ва акаи саид дар охир ягон таманниёте ки якон гуфтанӣ ба мардуми тоҷик ва тамошобинони канали мо дошта бошед марҳамат ва барнома дорастед ба тамошобинони канали Албоқ Медиа гуфтанем ки ҳазор раҳмат ки тӯли чанд сол мешавад канала ман метавонам мафсалан чанд сол шуда ин ташкил шавишад ҳама қадар сол шуд ба ҳама қадар хомӯшиш бо дастгирӣ мекунем ҳар як видео мепартоем дастгирӣ мекунем зинда бошем ҳар як нафаре ки дур ай ватан моро тамошо мекунад ватан тинҷу оромай интизори шумоай
ҳама вақт оғӯши гарди модар дастҳои модар бозае ки бия фарзандашо дар оғӯши бигар худо ҳама вақт барои кортон албатта главни ҳамин тансият бошед хотиртон ҷамъ бошад дар ҷои дунё бошеда бошед тансияту хотир ҷамъ бошед ва дар нафарое ки блогер шиданем мақсад ма шумо як тавсия метем ки ҳаракат кунем чизи хуб кунем 100 одами ба ақл шиносатон чен 1000 одами беақл шиносатон ҳамин як пансатсман ҷавоби 500 сатсиясмара метиҳад барои ҳамин ҳаракат кунем дар ҷомеа як одами баобрӯ шавем дар ҷомеа як одами баобрӯ шавем барои чӣ ки обрӯи ту обрӯи падару модар ҳамин вақте ки мақсад ман ина хидма мисол меёрам вақте ки хонаводаи ман очаи ман ягон ҷо маърака меравад вақте мегӯям ки ина як очаи Саид Шукуров аст очаи ман қабат гӯш мегирад ё ман хидм ина дара ҳо мисол мегӯям як очаи нави ҳам газия боши чи не очаи ҳам газия дар ман кора чӣ мегӣ уҷа чӣ мегӯи мақсад ки дара ҳо як каса мебинад эҳтиром мекунад барои чӣ эҳтиром як каса ба хотире мекунад ки хича эҳтиром кунад мо худмон эҳтиром мекунем любой кас хича ҳурмат кунад любой кас хича ҳурмат кунад ҳамон видеоя ки карданем як кор кунем ки оянда дар шумо плюс биёра минус надиҳад зиндаву саломат бошед худованд ҳамавақт дар давлати мо хеле тинҷ ором бошад дӯстимон ҳамавақт зиёд бошад ҳамавақт дар сафи ҷавонмардон бошем мардак бошем зинда бошем бародаро панҳотон ба худо илтимос барои мо кӯмак шумо лозимай дар комментария ҳатман бинависем кира дидан мехоҳем